سیومین روز از رقابت‌های گرند اسلم دوشنبه در سال 2025 مدام پرشور و هیجان دوام دارند و در روز سیوم یکی از اسطوره‌های جودوی تاجیک رسول باقیوف را دریافتیم. رسول که از اولین مدال برنجی بازی‌های المپیک را به تاجیکستان آوردن، همساله در مسابقات با نفوذ جودوی کشور میزبان فخری هستند. یعنی به تعبیر دیگر هم مهمان فخری هستند، هم افتخارمندانه از این مسابقات میزبانی میکنند. رسول باقیوف به سرزمین اجدادی خوش آمدید بار دیگر. سلام علیکم. که بله سال از سال مسابقاتی که تاجیکستان میزبانی میکند آیا نفوذ و موقعش برتر و بهتر میشود؟ بله، تشکر زیاد. ما همچون هم مهمون فخری هم یکی از نمایندگان فدراسیای جودوی تاجیکستان میباشیم. در شهر مسکو کار و فعالیت ما در شهر فدراسیای روسیه میباشد و در امروزه رقابت ما میخواستم تبریک گویم به تمام هموطنان که در دور وزن ما واخوری فینالی از طرف تاجیکستان شاهد میشیم و چورابینی در سطح баланд гузаштааст ва ташаккури зиёд барои раиси шаҳр ки намуди варзиши ҷудоро дастгирӣ мекунанд ва иштирок мекунанд. Барои мо боиси фахр аст. бисёр олӣ. агар аз натиҷаи ду рӯзи гузаштаи рақобатҳо хулосагирӣ кунем, назари шумо ва тавзеҳи шумо ё шарҳи шумо чӣ гуна мешавад? албатта дар ҷудо бисёр саҳифаҳои нав кушодаистем. яке аз бону духтари мо аст ки Мадина, ки медали биринҷӣ ба даст овард дар ин мусобиқаи большой шлем ва умеди калон дорем ки дар оянда дар олимпиада соҳиби медал мешавад. ин як саҳифаи нави таърихӣ мебошад. ва дигар паҳлавонои мо ки бисёр хуб иштирок кардану баромад карданд, аз натиҷа мо метонем бинем ки варзишгарони тоҷик федератсия дар ҷои аввал меистанд имрӯза то ҳамин рӯза. ва имрӯз мо умедворем ки бо имрӯз варзишгарои мо соҳиби медал мешаванд. авзои вазнҳои 66 ва 73 килограмма чӣ гуна шумо шарҳ медиҳед ё баррасӣ мекунед? чун воқеан миёни ҷудокорони мо ҳам мубориза бисёр сахту сангин аст, ба виҷа дар дастаи вазни 73 килограмм ки шумо худ аз ин вазн тавонистед ки бо вуҷуди чолиш ё муборизоти зиёд аз ин вазн шумо дар арсаи ҷаҳонӣ тавонистед ки медали биринҷӣ ба даст биёред, ба виҷа дар бозиҳои олимпӣ. ва феълан авзои вазни 73 килограммро чӣ гуна баррасӣ мекунед? 73 килограмм мо беҳтарин се варзишгар моро муаррифӣ карданд ва дута аз онҳо якташ медали тилло ва якташ медали биринҷӣ соҳиб шудем. ин натиҷаи баланд мебошад барои мо. бале, ва баъзан дигаргуниҳо ё тағйироте ки мешавад дар вазн ба назари шумо мавқеи варзишгаронро метавонад ки дигар кунад? масалан бисёриҳо аз Абубакр Шеров умеди нишони тилло доштанд, аммо вазъият тағйир ёфт. нишони тилло ба Асадулло Муҳиддинов насиб шуд. мо аз назари ҳамчун роҳбарияти федератсия барои мо муҳим он аст ки варзишгари тоҷик фарқ надорад ки соҳиби медал шавад. барои ҳамин барои мо ҳама гӯем яганд. мо ҳамаро эҳтиром дорем ва мехоҳем ки ҳама соҳиби ҷоиза шаванд. бале, вазнҳои баъдӣ ба назари шумо чӣ гуна пеш мераванд? 81 килограмм, 90 килограмм, 100 ва ба изофаи 100 килограмм. хуб аст. бачаҳои мо ҳозир барои рақобати ба медали биринҷӣ ва рақобат барои финали медали тилло гӯштин мегиранд.
мо интизор аз мураббиёе ки кор мекунанд бо варзишгарои мо ки ба онҳо ангеза метиҳанд ва варзишгарои мо тайёр мешаванд барои баромад. бисёр сипос. расул боқиёв, шумо ки қаблан масалан дар замоне ки воқеан дурахшандагӣ нишон медодед, чунин мусобиқот дар тоҷикистон набуд. феълан ки мебинед чунин шукӯҳу шаҳомат шуморо чӣ ҳиссе фаро мегирад? мо бисёр қадр мекунем ин чорабиниро, барои чӣ ки мо дар вақте мо бигем ҳамин чорабиниҳо дар ватани мо намегузашт, мо фақат дар оинаи нилгун тамошо мекардем ин чизоро ва баъдан бо дастгирии ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалии Раҳмон мо ба мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карданро сар кардем ва ман бисёр шодам ки дар ин ҳамун вақти поколения, ҳамун моментҳое ки мо баромад мекардем, муҳтарам ҷаноби олӣ ҳамроҳи мо будану ба мо насиҳатҳои хуб мекарданд. мо бисёр чизоро ба хубӣ фахр мекунему ёд мекунем ва имрӯз худоро шукр мо соҳиби ҳам як ҷоиза не, уже соҳиби 2-3 ҷоизаи бозиҳои олимпӣ мебошем, 3 медали биринҷӣ дорем мо. И ҳамао кору талоши федератсия ва президенти федератсияи ҷудои Тоҷикистон мебошад. бисёр олӣ. шумо ки дар чорумин мусобиқае ки бо нуфуз Тоҷикистон мизбонӣ мекунад, як гран-при, мана феълан 2 гранд-слам ва як мусобиқоти қаҳрамонии ҷавонони ҷаҳон, дар ҳамин 4 мусобиқот ҳузур доред ва бештар бо хориҷиҳо муомила мекунед, муошират мекунед ва назари онҳо аз ин мусобиқот чӣ аст? чӣ мегӯянд ба шумо? мо баъд аз чорабинӣ бо намояндагони федератсияи ҷудои ҷаҳонӣ ҳамсуҳбат мешем ва ё бениҳоят баҳои баланд доранд нисбати мо ва нисбати кору фаъолияти президенти федератсияи ҷудои Тоҷикистон ва бисёр шоданд ки душанбе бисёр таваҷҷӯҳи зиёд дорад барои намуди ҷудо ва қадр мекунанд аз он ки раиси муҳтарам раиси шаҳр иштирок мекунанд дар ин чорабинӣ ва фақат аз онҳо таъриф ва баҳои баландро мешнавӣ. шумо ки аз устураҳои ҷудои тоҷик ҳастед ва яке аз чеҳраҳои шохис ҳастед, феълан панди шумо, паёми шумо ё насиҳати шумо ба пайравону алоқамандон ва воқеан мухлисони ашадиятон чӣ аст? мо бисёр дӯст медорем ватани азизамонро, мо бисёр дӯст медорем ҷудои тоҷикро ва тамоми вақти худро ва тамом талош мекунем, тамоми опати худмона сарф мекунем барои бардоштани обрӯи миллати тоҷик дар сатҳи байналмилалӣ ва дар федератсияи Русия шаҳри Москва мо корхона дорем ба номи New Fitness. дар он ҷо спортзалҳо ҳастанд, спортзалҳои замонавӣ бо дастгирии федератсияи ҷудои Тоҷикистон. мо уҷа кор мекунем ва тамоми мардуми тоҷик, ҳар касе ки хоҳишманд аст барои машқу талош кардан, марҳамат, корхонаи мо барои онҳо кушодааст. ҳама вақт машқ кунед ва мухлисон омада варзишгарои моро мухлисӣ кунед. омад бошед расул боқиёв. обод бошед. раҳмат. сипос ки дар ин лаҳза вақт ёфтед бо мо суҳбат кардед. Ташаккури зиёд. Сегодня второй день большого шлема у нас проходит в городе Душанбе. Можно смело сказать, что большой шлем проходит на высоком уровне и один из лучших в мире. Вот, можно смело об этом сказать. Потому что организационные вопросы и наше гостеприимство, конечно, она известна во всем мире. Вот. Осталось у нас воспитать наших олимпийцев и приумножить их количество. Потому что за 2 года работы в федерации мы все были свидетелями того, что
у нас уже появились 2 олимпийские медали. И мы на следующий год планируем это удвоить, чтобы их было 4 и также порадовать всю нашу республику. Вот. В плане второго дня у нас так именитые, знаменитые спортсмены сейчас выступают. Вот. Мы всей командой федерации, конечно же, сегодня ждем золотых, серебряных и бронзовых медалей. И, конечно же, я бы хотел отметить вчерашнее выступление нашей спортсменки Мадины, то, что она завоевала бронзовую медаль в истории Большого шлема, в истории нашей республики. Это первая медаль со стороны девочек. Это, конечно, большой успех для нас. با چنین نتیجه‌های نظارت نویل بگردن نظر شما همچون یک ورزشکار حرفه‌ای و یکی از شخصیت‌های شاهستون جودو در تاجیکستان این برای تاجیکستان چی چیز بود که مثلا چی کاربری بود که ما در کوتاه‌ترین فرصت توانستیم که همین گونه یک مدال‌های افتخاری رو از المپیادهای جهانی و در مسابقه‌های گرند اسلم، گرند پری و خزانه ورزشی تاجیکستان رقم زده باشیم. Это, конечно же, блестящая политика нашего президента Федерации, уважаемого Исмаила Махмадзаева, что он собрал вокруг себя отличную команду, вот, и это работа целой команды. И, конечно же, наш президент, он очень дальновидный человек в этом плане, он блестяще справляется со своей работой, и я уверен, во что бы он ни взялся в будущем, у него будут одни успехи. Вот. Командная работа. Команда работает, и все должны приносить пользу или не мешать людям, которые работают над этим. Вот все, что я хочу сказать.